ҳамада салом алайкум бародарои азиз, хуш омадем ба канали Мошин Савдо. Дар ин рӯза навор 12 мошини фурӯшии арзон дорем. Навора бо диққат то охира тамошо кунед. дастгирии моро фаромӯш накунед. шахсоне якум бор дар канали мо меҳмонанд, ҳатман обуна шавед ва аз видеоҳои нави мо бохабар бошед. ва шахсое ки мехоҳанд аз нархҳои мошинҳои мехостаашон хабардор шаванд, дар зери видео дар комментария нависед ва мо боша дар навори оянда пешкаши шумо мекунем. ва мо боша мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. бародаро, курс бошад 1000 рубл 139 сомони тоҷикӣ. рафтем. якум мошини фурӯшии Mercedes Benz E-Class, соли барориш 1990. дар кузуфи седан, рангаш боша сафед, авио мотор боша 1.8, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, мега соҳибаш қарор дорад дар шаҳри Душанбе. фавран фурӯхта мешавад. нақша боша мега 12000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли русӣ мешавад 86000 рубл. марҳамат бародаро, шахсони мошинхар, ин рақамо дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти пурраро аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. дуюм мошини фурӯшии Opel Vectra A, соли барориш 1995. дар кузуфи седан, рангаш боша сабз, авио мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, пусидагӣ надора, мега соҳибаш моторш дуд намекуна, ходовоиш созай. мошин алишам карда мешава ба Mercedes ё Astra-G Caravan. болое мега Суметон. мошин боша қарор дора дар шаҳри Ваҳдат. нақша боша гуфтестай 25000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли русӣ мешавад 179000 рубл. марҳамат бародаро, ин рақамо дар рӯи экрани шумо занг занед ва маълумоти пурраи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. сеюм мошини фурӯшӣ Daewoo Leganzi, соли барориш 1997. дар кузуфи седан, авио мотор боша 1.8, сӯзишворӣ боша бензини холӣ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, фавран фурӯхта мешавад. соҳибаш мегас ҳама ҷош 100%, ягон камбудӣ надора, фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дора дар шаҳри Душанбе. нақша боша мега 7600 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли русӣ мешавад 54000 рубл. марҳамат бародаро, рақамо дар рӯи экрани шумо барои маълумоти бештар. чорум мошини фурӯшии ВАЗ 2112, соли барориш 2005. дар кузуфи хетчбек, рангаш боша кабуд, авио мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензин, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, каму беш расход дора, ходовоиш мега соҳибаш. мошин боша қарор дора дар шаҳри Душанбе. фавран фурӯхта мешавад. нақша боша гуфтесай 13200 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли русӣ мешавад 94000 рубл. марҳамат бародаро, ин рақамо дар рӯи экрани шумо барои маълумоти бештар. панҷум мошини фурӯшии Opel Astra F, соли барориш 1996. дар кузуфи хетчбек, авио мотор 1.6, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, 8 моҳи дига танировка дора, фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дора дар шаҳри Душанбе. нақша боша мега соҳибаш 27000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли русӣ мешавад 194000 рубл. харидори аниқ боша савдо карда мешавад. ин рақамо дар рӯи экрани шумо бародаро метавонед занг занед ва маълумоти пурраро аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед.
шашум мошини фурӯшӣ BMW 3 серие соли барориш 1994 дар кузуфи седан авиомотор боша 1.6 сӯзишворӣ боша бензин коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мотор 16 простоя 10 литр қати 100 км мегардид. фавран фурӯхта мешавад. задагӣ надорад. краскаи раднои хичай, салонуш тоза, ходовоиш кор надорад. моторуш простоя фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархша боша мега 18 000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 129 000 рубл. марҳамат бародаро, рақамо дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти пурраро аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ҳафтум мошини фурӯшӣ BMW 3 Series соли барориш 2000 сол. дар кузуфи седан авиомотор боша 1.8 сӯзишворӣ боша бензин газ коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри бохтар. фавран фурӯхта мешавад. нархша боша гуфтестай 29 000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 208 000 рубл. марҳамат бародаро, шахсони мошинхар, ина рақамот дар рӯи экрани шумо. мошинча мошинчаи тенҷа. занг занед ва маълумоти пурраро аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ҳаштум мошини фурӯшӣ Hyundai Starex соли барориш 2002 дар кузуфи универсал авиомотор бошад. сӯзишворӣ бошад дизел коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархша боша мега соҳибаш 30 000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 215 000 рубл. харидори аниқ боша савдо кардан мешавад. марҳамат шахсони харидор, бародаро, ина рақамо дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти пурраро аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ноҳум мошини фурӯшӣ Daewoo Nexi соли барориш 1996 дар кузуфи седан. рангиш боша сафед. авиомотор боша 1.6 сӯзишворӣ боша бензин газ коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 6 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. танировка дорад. фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархша боша мега 11 500 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 82 000 рубл. марҳамат бародаро, ина рақамо дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти пурраро аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. даҳум мошини фурӯшӣ ВАЗ 2114 соли барориш 2007 дар кузуфи хэтчбек. рангиш боша сиёҳ. авиомотор боша 1.5 сӯзишворӣ боша бензин коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 1 сола ҳуҷҷат дорад. мошин боша 3 моҳ пеш аз Москва омадагия. бисёр баъд гуфтаи таърифш намекунем соҳибаш. биёен харидори аниқ боша, ина биёя пеш савдо кардан мешавад. мошин боша қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархша боша мега 18 500 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 132 000 рубл. марҳамат бародаро, ина рақамо дар рӯи экрани шумо барои маълумоти бештар. ёздаҳум мошини фурӯшӣ ВАЗ 2110 соли барориш 2004 дар кузуфи седан. авиомотор боша 1.6 сӯзишворӣ боша бензин коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. фавран фурӯхта мешавад. сум дар кора гуфтаи соҳибаш. мошин боша қарор дорад дар ноҳияи Данғара. нархша боша мега 9 000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 64 000 рубл. марҳамат бародаро, ина рақамо дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти пурраро аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. дувоздаҳум мошини фурӯшӣ ВАЗ 2110 соли барориш 2002 дар кузуфи седан. авиомотор боша 1.5 сӯзишворӣ боша бензин коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мега соҳибаш. фавран фурӯхта мешавад. акклиматори нав дорад. электропакет дорад. нақша боша гуфтестай 12 000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 86 000 рубл. мошин боша қарор дорад дар шаҳри душанбе.
марҳамат бародарои мошинхар, ина рақамо дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти пуррара аз хиди соҳиби мошин дарёфт кунед. ва имрӯза эълонҳои мо ба анҷом мерасад. Дастгирии моро фаромӯш накунед. Мои 2 рӯз пас эълонҳои нав ба нав дорем. То навори оянда худованд нигаҳбони ҳар яки мо шумо бошад бародаро. хайр.